ман боигарӣ ва сарватмандиро қадр мекунам. ман фикр мекунам, ки пул, боигарӣ дар замони ҳозира мавқеи баланд доранд. Сарватмандшавӣ ин хоҳиши аксарияти одамон мебошад. агар аз ягон шахс боигариаш гирифта шаваду ба вай фақат саломатии мустаҳкам дода шавад, хоҳиши асосии он шахс тезтар барқарор намудани боигариаш мебошад. вақте ки ҳам саломатӣ хуб бошаду ҳам боигарӣ калон дошта бошад, фақат аз тарси аҷал андеша кардан мемонаду халос. дар ҳама давру замонҳо дар ин рӯи олам ба ягон кас муяссар нашудааст, ки аз марг гурезад. марг ногузир аст. агар вақту соат ки бо амри Аллоҳ таоло тамом шуда бошад, он гоҳ аз тақдир ҷои гурез нест. вале ҳар як инсони соҳиби ақлу хирад қоидаву қонунҳои табиатро риоя карда парҳезкорӣ намояд, ба тозагию гигиени шахсӣ эътибор диҳад, албатта метавонад то пиронсолагиаш бе ягон дарду ғам зиндагонӣ хубе кунад. албатта агар аз ҳодисаҳои нохуш дар паноҳ монад. баъзе шахсон аз сабаби дошта натавонистани нафси бади худ ва ҳамчунин аз сабаби пурхӯрии аҳад зиёд ҳатто нисфи умри аз тарафи худованд ба онҳо додашударо надида аз дунё мераванд. ҳайвонҳои ваҳшӣ агар онҳоро шароити ноқулай таъсир накунад, умри ба онҳо дода шударо пурра аз сар мегузаронанд. инсон бошад ба ин қатор дохил намешавад. аз афташ байни миллионҳо мавҷудоти ҷондори рӯи замин ки худованди карим офаридааст, фақат инсонҳо то даври охири умрашон зиндагонӣ карда наметавонанд. ҳайвонҳо аз рӯи инстинкт, яъне ҳиссиёташон ҳис мекунанд, мефаҳманд, ки чиро хӯранду чӣ қадар хӯранд. вақте ки ҳайвонҳо бемор мешаванд ё ки ярадор мешаванд, онҳо ягон чиро намехӯранд, яъне онҳо гуруснагӣ мекашанд. вале инсонҳо бошанд баръакс, бо ҳамон ақлу фаҳму фурсати худодода ҳамаи чизҳоро ки маъқул бошад хӯрдан мегиранд ва ҳатто хӯрокҳое ки аз чизҳои сунъӣ ва ҳазмкунияшон хеле душвор аст рӯй намегардонанд ва ба болои онҳо нӯшокиҳои заҳрдорро менӯшанд. бемадорӣ, касалмандӣ, суст шудани организм, ин ҳама ба назари ман ҷиноят, озордиҳӣ нисбат ба чунин чизи бебаҳои худодода, яъне тану ҷони худ мебошад. як ҳақиқати талх он аст, ки қисми зиёди маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ, ки барои зиндагии мо мегирему истеъмол мекунем, бо заҳрдоруҳои гуногун коркард карда шудааст. бисёрии сабзавоту маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқро ба ғайр аз он ки ба болои онҳо заҳрдоруҳо чошида мешаванд, ҳамчунин ба бихи ниҳолҳо ба замини кишт низ киштшаванда ҳам заҳрдоруҳои ҳархела истифода бурда мешавад ва олимон исбот карда баромаданд, ки таъсири баъзеи ин заҳрдоруҳо дар хок буда моҳҳою солҳо боқӣ мемонанд, ба киштҳои оянда низ таъсири манфӣ мерасонанд, яъне дар солҳои баъдина ҳам аз ҳамин маҳсулоти гирифташударо заҳролуд мегардонанд. растаниҳо аз ҳамон замин, аз ҳамон хок ғизо мегиранд ва ба ҳуҷайраҳои маҳсулот заҳрҳо ҷо мегиранд. аммо афсӯс, ки заҳрҳо на дар вақти ҷӯшонидан ва на дар вақти бирён кардан пурра нест намешаванд ва ҳамаи заҳрҳо боқӣ монда мегиранд, ҳамчун заҳр мебошанд онҳо. вақте ки мо рӯзадорӣ мекунем, яъне аз хӯрдан даст мекашем, ҳамаи қувваю тавоноии ҳаётӣ, ки барои пурра ҳазмкунии таом сарф карда мешуд, акнун барои аз организм бароварда партофтани заҳрҳо хизмат мекунад.